дар ҳадиси саҳеҳ, ҳадиси қудсӣ, Аллоҳи азза ва ҷалла гуфт: «Э бандагони ман». ба ки Аллоҳ азза ва ҷалла хитоб мекунад? Аллоҳ мегӯяд: «Э бандагони ман, илтимос бародари ман, шумо бояд бо диққат гӯш кунед. Бисёре аз мо ба маҷлису баромадҳо ба амри маъруф меоянд ва шумо ин ҷо барои он меоед ки гӯш кунед. Имрӯз мо барои гӯш кардани шахсе ки амри маъруф мекунад намеоем. Мо имрӯзҳо барои тамошои ин шахс меоем. Мо меоем то ӯро бубинем. Не, мо меоем ки ӯро гӯш кунем». Бисёре аз мо ҳангоме ки ин ҷо мешинем гӯш мекунем, фикр мекунад: Аллоҳу акбар, хуб мешуд агар дӯстам ин ҷо мебуд, хуб мешуд агар амакам ин ҷо мебуд, ё хуб мешуд бародарам дар ин ҷо мебуд. Ва вай лозим аст то ин суханҳоро шунавад. Суханҳоеро карда истодааст ки бародарам дар инҳо хато карда буд. Ин нишонаи аз ҳама калони дили ифлос доштан аст. Чунки агар Аллоҳ мехост ки ӯ ин ҷо бошад, қасам ба Аллоҳ ки ӯ ин ҷо мебуд, аммо ту дар ин ҷоӣ. Аллоҳ туро ба ин ҷо овард барои оне ки ту гӯш кунӣ, барои оне ки мумкин аст ки ин мализӣ дар дили ту бошад. Аллоҳ мегӯяд: «Я ибади, э бандагони ман, агар аввалину охирини шумо аз одамону ҷинҳо, агар ҳамаи шумо якҷоя оед, ҳамаатон, нисфатоне, ҳамаатон дар як ҷо ҷамъ шаванд барои саҷда кардани ман ва ба ман саҷда кунанд то он вақте ки дили ҳар яки шумо мисли дили одамони соф гардад, ин ба бузургиву шаҳомати ман як зарраеро кам намекунад дар ягон намуду шакл. баръаксаш низ одилона аст. Мефаҳмӣ то як ҷинояткори хурдакак? Я ибади, э бандагони ман, агар ҳамаи шумо аз одамону ҷинҳо, агар ҳамаатон якҷоя шавед ва ҳамаи шумо агар гуноҳ кунед, дуздӣ кунед, дурӯғ гӯед, маводи мухаддирро фурӯшед, зино кунед, чизе ки хости онро кардӣ, ту ҷинояткори хурдакак, чизе ки ту фикр дорӣ онро кунӣ, то ин ки дар кӯчаҳо туро зур гӯянд, Аллоҳ ба дурустӣ мегӯяд: агар ҳамаатон, қисме аз шумо не, агар ҳамаатон ин корро кунед ва шумо аз ҳама ҷинояткорони сахттарини криминалӣ шудед, ин аз давлати бузургии ман чизеро кам намекунад дар ягон намуду шакл. Аллоҳ ба ҳеҷ кас ниёз надорад. Аллоҳ ба ҳеҷ кас ниёз надорад. Аллоҳ алмолик аст. Аллоҳ пок беолоиш аст. ин шумоед ки аз ҳад зиёд ба Аллоҳ ниёз доред. одамон бо худписандӣ роҳ мегарданд. Ман намехоҳам намоз хонам, ман намехоҳам рӯза гирам. Аз ин да бадтар, ман аллакай 10 сол аст ки рӯза мегирам, 10 сол аст ки намоз мехонам. Чӣ хел Аллоҳ ино ба ман намедиҳад? Чӣ хел Аллоҳ? Ту фикр мекунӣ ки Аллоҳ аз ту чизе қарздор аст? Ту фикр мекунӣ ки Аллоҳ бояд ба ту чизе диҳад? Фикр мекунӣ ки Аллоҳ ба ту ниёз дорад? Аллоҳ ба ҳеҷ кас ниёз надорад. Аллоҳ ба ҳеҷ